ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 13 январи 2026 сол мо дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма, апа Булбулчашма ая деҳаи Булбулчашмада қарор дорем дӯстон. ана ҳамаи хонара дар савдо гузоштаам. гирдаш маҳкамаи хулоса ки тамошо кунем мефаҳмем. нигоҳ кунем бардор азиз, маҳаллаи обод, мардум ҳама зиндагӣ дора. тамошо кестен, мардум ҳама зиндагӣ дора. деҳаи Булбулчашма, яъне ки тарафи навхонаҳо, бу тараф боғ мешаванд. нигоҳ кунем дӯстон азиз. хуб инҷа трассаи калонай, раҳи асфалт, бу тараф бо мерава. хуб масъалаи светаш мисли ҳар ҷо, ранги ҳама ҷо дӯстон азиз ҳастаи светашон. мисол вақте лимит дар лимит меша, вақте мисол 24 соата 24 соата меша дӯстон азиз. хуб гирди хонаи маҳкам кардагӣ 7 сотиқ замина ташкил метиҳад. дариҷа 1 хона, 2 хона, 3 хона, тагиш подвал. ҳай баня, ошхона, анҷомхона, кухня дорад. тамошо кунед. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. видеора хушрӯ тамошо кунем, мерем тамошо кунем. хуб чӣ хел гуфтем бачаҳои дарвозаш, ин дарвоза часпондагӣ, гирдаш баланд, забор гирифтагӣ, маҳкам кардагӣ. ина аз дарвоза дохил ба ҳавлӣ мешем. ина дӯстони азиз, инами ҳолат. хуб масоати заминаш обши ба хона 7 сотиха ташкил метиҳад. бовар кунем дӯстон, ҳами соҳибхона мега ки ҳай маҷбур шудем савдош мекунем. фасон кардан хушрӯ беҳад проекти фасонаш кардиян. хуб масъалаи соҳибхонара мегзорам рақамош барои тамос оиди ҳамин хона. ватсапша мегзорам, дастиша мегзорам, занг мезанем, мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. баъдан дар ин тараф рақамҳои Саудо ТВ. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира чизе боша муроҷиат карда метавонем ё рафта худмон навор мекунем. якта лайк бонен, дар канал подписатсия кунен. ман хонара абзор мекунам, хушрӯ тамошо кунем. ана инҷа дӯстон азиз, инҷаш масъалаи ҳоҷатхона. инами ҳолат кардагӣ нигоҳ кунем. ҳоҷатхонаи калон, стяжка кардагӣ, ин тараф навес гирифтагӣ, турбашхатӣ. ана инҷаш дӯстон азиз, чӣ мегӯен? алохона. инҷа алохона. танӯра бинен, замонавӣ, тиреза дора. хуб инҷаш боша мешава. масъалаи душ, баня. инами ҳолат. дӯстон тирезача дора, маҳкам, боли шикатур кардагӣ. инҷаш хай нотамом. инҷаи тарафаш навес. нигоҳ кунед дӯстон азиз, чӣ хел фасон. гирдаш боли маҳкам кардагӣ. ана ҳамин ҳолат. инҷа чӣ боша? ана инҷа мешавад дӯстон кухни. нигоҳ кунед. андова кардагӣ боло, шикатур кардагӣ тайёр. ина кухни чанд ба чанд боша? 3 ба 3. кухниш 3 ба 3. хуб ҷои ов дӯстон азиз, вадавоз ова меёра, ҳаминҷа мереза. як вадавоз ов меёрен. ака ов мега ки 6 моҳа ҳастай, 6 моҳ нестай. инҷада пахта мекунанд, ҷавкорӣ мекунанд, гандум мекунанд. оби канал ҳастай, оби канал меяд через дарё бачаҳо. инҷада ова меёрен, ҳамҷа мерезем ба вадавоз. инҷаш мешавад дӯстон азиз. хонаи якум. стяжка кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, краска кардагӣ.
потолок часпондагӣ, монтаж кардагӣ, свето гузарондагӣ. Ина дӯстон азиз, тиреза прямо берун, ҳавои тоза. уҷа якум хона буд. иҷа мешава дуюм хона, сеюм хона. Подвала нигоҳ кунед бачаҳо азиз, подвал. инҷа бо ҷой дора иқадар дигар. инҷа подвалш. Подвалш хато накун 5 ба 5 ва фигмо. 5 ба 5 подвал дора. Ба ҳазор озод медонед доништа. Кам беш хай корш мондаги ай. Кадомитон мегирен хай мекунен да. Иҷашам бо навес дора, лесенса кардаги дӯстон. Мерем тарафи сеюм хона. ина ин хонаи сеюм. дарои фасон. иҷа калидорча, шояд ягон халаденик мемонен, ягон читона хулоса мемонен бачаҳо. Потолок часпондагӣ. иҷа хонаи дуюм мешавад. ина дараш. бачаҳо таш пол дай бу. нигоҳ кунед чӣ хел хушту. ин ҳамин ҳолат. мешам монтаж кардагӣ, краска кардагӣ, шпатлёвка кардагӣ, потолок часпондагӣ, фасон хушту. чанд ба чанд боша? 2, 3, 5 ба 4 дӯстон. иҷаш 5 ба 4. ина тирезаш. 5 ба 4 хонаи дуюм. ҳамиҷа калидорчаш. тарафи сеюм хона. дар тиреза. иҷаш сохтмонаш хай камтарак мондай. нигоҳ кунед. хонаи сеюм. 6 ба 1, 2, 3. иҷаш дӯстон азиз 6 ба 3. хонаи 6 ба 3. сеюм хонаи мо. дестен. ина потолокш. занг мезанед, маслиҳат мекунед, мегирен. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен, таш сирка кардагӣ тайёр аст. дӯстон, нигоҳ кунед чӣ хелай. бовар кунед, проектш беҳад проекти зур. юдаш маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, хуб баня, кухни, ҷои ов, як хона, иҷа бо 2 хона, тагш подвал фасон, навес гирифтагӣ, кришаи фасон. хулоса хона ҳамиқа мешавад дӯстон азиз. ина. хуб масъалаи нархш. масъалаи нархш 180 000 сомонӣ ай. хеле нархҳо дар ин давр замони ҳозир дӯстон ёфтанаш бениҳоят мушкил ай. ҳай кадомитон сум дорен, суми наличӣ дорен, ина рақамҳои соҳибхона ҳардаш мегузорам, занг бизанен, бигӯен ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ё ки тарафи дасти чап ин тарафша бинен рақамҳои Саудо ТВ, рақамҳои маҳай. метавонам рафта хонаҳотонро навор кунам ё ки рӯӣ мекунен. хулоса муроҷиат кунен дар якчанд сайтҳои ютубӣ, дар тикток, инстаграм, телеграм рекламаш мекунен. то хоҳад ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат савдо кам метавем. масъалаи мактабш қариб ай дӯстон. масҷид хай лӯбои деҳа дора иншоалло. иншоалло дар лӯбои деҳа масҷид ҳаста инҷа. хоб хай гуфтем светш мисли ҳарҷоина овш через дарё ба канал овмия. хоб барои хӯрданам метавонем ба вадовоз биёрен. ки 6 моҳ ҳаст, 6 моҳ хулоса нестай. оё дӯстон ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай? фикротона комментария кунед. 180 000 сомонӣ. маҳаллара бинед, гарини маҳаллаи обод. раҳ асфалт. ай ҳамин сентри ҳисор то пушти хонара дӯстон раҳ асфалт ай. лайкора монен, дар канал подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед. раҳмат ки Саудо ТВ-ра ҳар рӯза тамошо мекунед бачаҳо азиз.